Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, дӯстон, бинандагони канали Оянда. Вақти зиёд шуда буд, ки ба канал видео нагузошта будам. Тақрибан 5-6 моҳ ва дар тӯли ин қадар вақт бисёр гапу хабар, бисёр корҳо шуд, ки ман ҳам ба монанди дигарон мехостам оиди он ҳодисаҳо, оиди он корҳои гузашта фикру ақидаи худро пешниҳод кунам. Аммо афсӯс, ки дар ин қадар вақт ман аз як гӯшаи ба монанди шумо тамошобин будаму халос. Афсӯс, ки фурсат ва имконият даст надод. Хоб чӣ гунае, ки шумо медонед, оиди якчанд соҳаҳо дар канал видео омода карда пешниҳоди шумо мекардем ва сар карда аз ин видео худо хоҳад, иншоаллоҳ ман кӯшиш мекунам, ки наворҳоро омода карда пешкаши шумо кунам. Хоб оиди он ҳодисаҳои гузашта ман ҳам гуфтаниҳои зиёд доштам, аммо он ҳодисаҳо дар гузашта монданду. Ҳар гап, ҳар сухан сари маҳал дорад ва вақту ҷои худро дорад. Дар вақту ҷои зарурӣ бояд, ки истифода бурда шавад. Аз ҳамин сабаб ҳам ман дар оянда кӯшиш мекунам, ки сари ҳар наворе, ки мешавад, ман низ фикру ақидаҳоямро пешниҳод кунам. Ин моҳи бузург, ки ман ба шумо табрик накарда будам, айни замон табрик мегӯям ва инчунин аз фурсат истифода бурда Иди Саиди Фитр, ки он низ дар арафаи омад омадааст, бароятон табрик мегӯям. Худованд ёру мададгоратон бошад. Дар паноҳи худо бошед то наворҳои оянда. Салому алайкум ва рахматуллоҳ. Хайр.